Документы у вас? Надо свидетельство дать водителю, чтобы если вдруг его остановят, чтобы у него проблем не было. А там в аэропорту заберете. Да, там свидетельство. و رحمت الله برکات و برادرای اهل اسلام کسانی که خیر کردن الله مهربان خیرای کردگیتون به درگاهش قبول کردند با کانال خیر مهاجر با کارتای ما جمع شد 220772 روبل ما خالمویا اینا با دستگیریش ما روی کرده باقی سرورم دو. Assalomu alaykum barodaroy aziz, assalomu alaykum ба кулли мардуми мусалмон. Дар аввал дидем ки модаре ки дина парт уфта будам, имрӯз рӯи модар роӣ кардам. Иншоалло саҳар дар Тоҷикистон дар душанбе мефроя. Модар хеле чай душанбе буд. Ҳазор раҳмати калом ба ҳаматон бародарои азиз ки дастгирӣ кардем дар ҳамин байни айдина то имрӯз 220972 рубл 80 копек ҷамъ кардем бародарои азиз. Бо мегӯм ҳаматон дар ҳазор раҳмати калом ҳар як модар ҳар як чизе ки мемона мақсад ё мембра ё ки дар раҳ мечунад дастгирӣ мекунем, боварӣ мекунем. ҳазор раҳмати калом ба ҳаматон. Дастгирӣ фаромӯш накунед ҳамин хел бародарои азиз. ана бениҳоят хирсандам ки модарам хирсанд мақсад пеш фарзандош апай ҳамун модар буд. ана ҷияни ҳам дидем қатима видео ка ҷияншам бо ҷияни дам аввал гап задагия ҳаматон дидем бародарои азиз. худмон дар раҳи сафар ҳастем натонистем ки бирем рӯӣ кунем. хичон иншоалло ки бародаро будан рафтан хизмат кардан роиш кардан. баъд дар охир бародарои азиз як чи хостум ба ҳаматон бирасонам бародарои азиз. компанияи ҳоҷиён аст бародаро мо аллакай қатъи боби ҳоҷӣ ҳамкория сар кардагем. ана ҳамин парада мемонам номероша дита номероша занг бизанед иншоалло ки граница мо хумон иншоалло ки рафта мебинем ҳама граница чӣ хел аст боши мо худтон мебинед навори пурраш меворад бародаро. касои дар граница мераванд мақсад ай Москва метавонам бирад дар ҳамин номерои боби ҳоҷӣ занг бизанед ва касои дар билет самолет дар ин пара номерои хидмона мемонед авиакасомона занг бизанед бародарои азиз. иншоалло бо мегӯм як бор дигар ҳаматон дар ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон барои боваритон боқӣ сарбаланду хонобод бошед. худованд ёри мададгоратон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. мо дар раҳи сафар ҳастем иншоалло ки дар ҳақмон дуо кунем бародарои азиз. инаи мошини ҳасте ки ана границаи бародаро ҳаматон дар ҳазор раҳмати калом барои дастгирӣ иншоалло дар раҳи сафар ҳастем. иншоалло ки бо Москва мо расидем бо дар хизмати бародаро. худованд ёру мададгоратон. салому алайкум.